TikTok ҷоест ки ҳар кас метавонад худро ба таври озод баён кунад. Касе видеоҳои хандаовар сабт мекунад, касе мусиқӣ мепартояд, касе даҳонашро бо мусиқӣ мекушояд ва касе дигар бошад ба маънои аслии тамошобинро ба хусусиятҳо ва қобилиятҳои худ ба ҳайрат медарорад. Бо шумо ҳастам Некрӯз. Дар ин видео ман ба шумо дамони ғайриоддие ки TikTok-ро ҳайрон карда нишон медиҳам. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатов. Дар канали мо обна шуда зангорро пахш кунед, як лайки дигар ва мо наворо оғоз мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як X боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. челленҷи хуби кӯҳнаро ба ёд доред, ки дар он шумо бояд забонро ба бинии худ бирасед. Ман фикр мекунам, ки ҳар яке мо шумо онро дар худ санҷидаем ва фаҳмидаем, ки онро ба осонӣ иҷро карда наметавонем, яъне хеле душвор аст. ба осонӣ онро танҳо шояд Веном тавонад аз филм, ё ин ки ин духтар аз Уфа, ки бо органи дарози худ тамошобинонро ба ҳайрат даровардааст. аз ҷиҳатҳои дигар тааҷҷубовар нест, ки вай як блогнавис шуд, ки пайваста бо тамошобинон суҳбат мекунад ва аз хурдӣ натавониста аз забонашро нигоҳ дорад. дар воқеъ ин як маҳорати воқеан аҷиб аст. акнун вай метавонад бемалол аз қаъри қутии йогурт лазизтарин истодаҳоро бихӯрад. лайк агар ба шумо ин маъқул шуда бошад ва мехостед ки чунин имконият дошта бошед. ин ҷолиб аст, ки шахси махсусе таваллуд шавӣ ва қодир ба коре бошӣ, ки аз удааш дигарон намебарояд. вай ба осонӣ пои худро назар ба гимнаст ё раққосони бо таҷриба баландтар бардошта метавонад. дастонашро тавре қат мекунад, ки гӯё шикаста бошад. як чашмашро ба паҳлӯ мепартояд, то ба зур намоён шавад, ё ин тавр ангушти калониро пушти кафи зери устухонҳо ҳаракат медиҳад. хуб, аз ҳама муҳимаш, ӯ ду ангушташ дар ҳар ду пояш часпидааст. агар шумо бо тарбияти ҷисмонӣ фароғатӣ машғул шуда бошед, пас шумо бояд бо ин намуди машқҳо шинос бошед. вақте ки шумо гарданатонро бо ин роҳ мекашед, шумо онро мулоим мекунед, то дароз шавад. аз афташ ин ҷавон ин машқро шуғли дӯстдоштааш будааст ва ӯ ин корро барзиёд иҷро кардааст. чунки ман дар умрам чунин гардани дарозро надида будам ва ҳатто фикр намекардам, ки ин қисми бадан ин қадар дарозӣ дошта метавонад. лайк гузоред агар шумо низ тарафдор ҳастед ва пас аз он чизе ки дар ин видео дидед мехоҳед ки гарданатонро дароз кунед. гарчанде ки беҳтар аст, ки кӯшиши ин корро ҳатто накунед. барои онҳое ки фикр мекунанд, ки корбарони қаблии тиктокеро ба гуна шаҳр додан мумкин буд ва ба одамони оддӣ баробар кардан мумкин набуд, ман махсус ин бахшро омода кардам, ки ин видеои навбатие ки шумо дар рӯи экранҳои худ дида истодаен вайронкунандаи ақли шумо ва тамоми дарки ҷаҳон аст. ба ҷои по ин ҷавон даст дорад. инро камтар нарм карда гӯем, аз нигоҳи аввалину сонияҳои аввали навор вақте ки ман тамошо кардам, маро то ҳол як савол азоб дод. ин ҷавон чӣ гуна пояҳои худро ҳис мекарда бошад? яъне оё онҳоро мисли дастҳо ҳис мекунад ё мисли по? шумо дар ин бора чӣ фикр доред? дар комментария нависед. баъд аз ин мо чӣ дорем? ба назар мерасад, ки як ҷавони оддӣ ҳеҷ чизи ҷолибе рӯй намедиҳад. аммо инро шумо дидед? ин аниқ монтаж аст. ба ҳеҷ ваҷ бовар кардан ғайриимкон аст, ки як одами оддӣ метавонад бо инро чашмонашро фишурда ба чашмони хазанда, яъне аниқтараш ба крокодил монанд кунад. агар ин дуруст бошад, ман ҳатто намедонам, ки чӣ гуна шарҳ диҳам дар ин бора. ман дидам, ки бисёри одамон линзаҳои хазандагонро мегузоранд, то чашмонашон ба монанди косплей кунанд, ё ин ки ҳадди ақал ғайриоддӣ шаванд. ва ин ҷавон аз таваллудаш чунин чашм дорад. ман мехостам дар бораи он маълумоти бештар дошта бошам, ба монанде ки оё ин ба ӯ осеб мерасонад вақте ки чашмонашро ин гуна табдил диҳад, биноияш кам мешуда бошад ва ба монанди ҳамин дигар саволҳо. ва умуман шояд ӯ хазандаи воқеӣ бошад. чӣ гуфтанӣ ҳастед тамошобиёни гиромӣ? комментария дар поён аст. агар шумо хоҳед, ки дониши амиқтар ва эҳсосоти бадан дошта бошед, пас дар бораи чашмҳо ҳатман ба ин духтар аҳамият дода тамос гиред. фикр мекунам, ки ин ҳолатест, ки аз борҳо шунидан як бор дидан беҳтар аст. ман чанд вақт аст, ки ба ӯ нигоҳ мекунам ва намефаҳмам, ки ин воқеан аст ё ин ки не, ё маро мисли одами содда фиреб доданд ва ман ба як видеои қалбакӣ бовар кардам. гуфтагӣ бар ин, ӯро мешавад, ки дар вақти имтиҳонҳо назоратчӣ гузошт. аз чашмони ӯ ягон телефон ё ин ки шпаргалка пинҳон нахоҳад монд. тавре ки қаҳрамони видеои навбатӣ мегӯяд, вай дӯст медорад, ки хусусияти худро ба ҳама дар гидру атрофаш нишон диҳад. дар баъзе мавридҳо ин ҳатто аз дигарон хеле аҷибтар ба назар мерасад, зеро вокуниши дидааш ӯро, яъне худашро ба ханда медарорад. бубинед, ки духтар чӣ кор мекунад. ӯ забонашро гирифта дар гулӯяш медарорад. аҷиб аст. агар гӯям, ки имрӯз ман пас аз ҳар як навор фикр мекунам, ки дигар ягон чизи ҷолибтареро дида наметавонам, пас ман хато мекунам.
ва қаҳрамони навбатии ин видео маҳз ҳамон гуна вокуниш нишон медиҳад, ки вақте мебинем ки шахсе ки аз гузаргоҳи пиёдагард убур мекунад ва ба ягон тараф нигоҳ намекунад. аммо ба таври ҷиддӣ ин боз як қобилияти дигар аст, ки ман аз доштанаш хурсанд мебудам. аммо он чизе ки хеле аҷибтар аст, шумо метавонед бо ин роҳ эҳсосоти худро дар ширкати дӯстон баён кунед, ё ин ки танҳо бо худ масхарабозӣ кунед, тиктокҳои беназирро сабт кунед ва билохира бисёр чизои дигарро мешавад ки фикр кард ва анҷом дод. оё шумо ягон бор дидед ки гимнастҳо чӣ кор карда метавонанд? чӣ тавр онҳо дастҳо, пойҳо, бадан ва ҳама чизашонро қад ва тоб мекунанд? ва ин одамонро баъзан вақт дар намоишҳои истеъдодӣ вохӯрдан мумкин аст, ки дар он як қутии хурд, ки дар ин гуна шоуҳо онҳо дар як қутии хурд бо тамоми баданашон ба дохилаш медоранд ва худро дар ин гуна қутиҳои хурд ҷо мекунанд. бинобар ин агар ба ҳамаи онҳо солҳои тӯлонӣ ба омӯзиши ин гуна корҳо ниёз дошта бошанд, пас ба ин духтар аз тикток танҳо таваллуд шудан кифоя будааст. вай аз таваллуд шуданаш дасту пойҳои худро дар чунин куншҳо қад ва тоб медиҳад, ки ин ба назари мо ғайривоқеӣ ва ба тасаввур ғайриимкон менамояд.